محمد عمر شنو انور شو اسمع الله چه اخبار نصیب باشه امسال سفر برم حج ده شما رفتین رفتم هم رفتین نه نیاد داریم انشاءالله طوریت تلاوت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. و محبتشون الله مهربان باز هم در دین خدا بیاد و الله مهربان بر اهل این جمعیت ما توفیق بیشتر عبادت کردن به سوی خداوند نصیب کردن و رزق‌های شما را خداوند فراخ و از وجه حلال الله نصیب کردن. اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. محمد عمر کن ما یک چی را یاد کنم برمیخیزیم. یک برادر ایران رفته است، اصلا مردم ایران اگر همه شما در نظر نداریم ممکن نفرهای در اونجا زیادتر باشند که در نسبت حضرت عمر نفرت دارد. حضرت عمر، حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عثمان خوش نمیپذیرند. خب خیلی خدا پرده کنه از او بعضی با عقیده های خیلی باطیله که اگر با حقارت در بالای این کنند. بعد پرسیدن نام چه؟ گفته است عمر علی. که گفته است هیچ وقت عمر علی شده نمیتواند. این از کجا تو موندی؟ گفته است مقصد تی گفتی یا علی بگو یا مقصد همون نامی را که شما میبرید، نام حتی نمیبره بزاون. برای همین یعنی من محمد عمر بسیار یک زیبندگی داره، اگر چندی که من محمد شم که گویا در درون نام محمد محبت عمر هم هست، ابو بکر هم هست، عثمان هم هست، همش هست، همه جمع شده. ولی مثال ما به خاطر دوست داشتن عمر با در نام های مثال پیوست میکنیم نامونده. حضرت عمر برادر عزیز 10.5 سال در خلافت بود. 10.5 سال کرسی خلافت زینت دادگی. زیاده از 1000 شهر ناحیه ها را
забт када гирифтагӣ ислома ҷорӣ кардагӣ. зиёда аз 1000 масҷид дар давраи худаш сохтагӣ ки 365 та ҳамира мегӯяд таърихҳо масҷидҳои ҷоме ҷумъахонӣ буд мегӯяд. ҳазрати умар бисёр бародарои азиз ҳатто мегӯяд вақте пайғамбар омад абубакр дар тарафи росташ буд, ҳазрати умар дар тарафи чапаш буд. мегӯяд дастҳои ҳарду шамта гирифта гуфт ҳакада нубъасу, мегӯяд ҳамихел бардошта гуфт анамихел рӯзи қиёмат мо якҷо маҳшур мешем бо абубакр мақсад бо умар. аз ҳамин хотир мо худоро шукргузорем имрӯз ки бачаҳои мо умарро шинохтанд, абубакрро шинохтанд, усмонро шинохтанд, алиро шинохтанд. бин бачакҳошонро аллакай дар ҳамин номҳо ба хотири муҳаббатай. вале на шумо умарро қадша дидед, на ҳаёташда будед, хоб бисёрот аз ҳаётшам бехабаред, вале ба хотире ки аллакай маълумотҳо ки дорем, ихлосҳо ки дар амно дорем, номҳои ҳаморо дар номҳои худотону бачаҳотон гузоштагием. бисёр некай бародарои азиз ҳамеша пуштибони ай саҳобаи пайғамбар карданд дар кор. ҳеҷ вақт ҳамон ақидаҳое ки гӯем ки мисол чи ман ака гумон ман хоҳиш вай ҳамаи бачаҳо минай ки аввалан бародарои азиз имрӯз мо бояд пайравии ай мазҳаби абу ҳанифа дошта бошем. ба хотири он ки шумоҳо аз ин мазҳаб берун шиданда ҳақ надорем, барое ки шумо саводи ӯро надорем ки шумо ин мазҳаб ҳамта берун шин. барои чӣ берун мешин? ҳатто бачаҳое ҳастанд моро дар ҳамин сафаромон савол доданд, хоб барои чӣ берун мешин намедонам. ман мазҳаби мисол дигар барои чӣ? сабаб дар чӣ? бачаҳо ҳатто калимаи мазҳаба намедонанд, маънои мазҳаб чие намедонанд, вале берун шидани ай мазҳаба хоҳиш дорад. ин камтар таъсирҳои мумкин нафарҳои алоҳида бошад. барои ҳамин ай таъсирҳо худотонро дур кунед. пайравии ин мазҳаби абу ҳанифаро бародари азиз як чизи муҳим барои худтон бишуморед. зеро ин мардуми тоҷикистони мо аҷдод ба оҷдод рафтаистанд. аз он ҷумла бародари азиз мисол ақлгарои худам не худи мисол таърифоти бузургоро бинед. аз он ҷумла якеш хоб абдулмаҷиди ибни асири шофиӣ мегӯяд ки дар ҳамин абу ҳанифа ягон лутфи худо ҳаст. агар намешуд ин қадар мардум чаро пайравӣ ай мазҳаби абу ҳанифа мекунанд? байни ҳамин 4 мазҳаб да ҳамин ҳамбалиҳо дорем, моликиҳо дорем, шофиӣ дорем ва ҳанафӣ дорем. аз 3 мазҳаб меояд дидам мазҳаби абу ҳанифаро нафараш дорем дар дунё. барои чӣ мега мардум иқадар мазҳаби ҳамин медароянд? мега ягон лутфи худовандӣ, ягон мақсад ҳаст, ягон хайру баракоте дар ҳамин шахсият ки мардум пайравии мазҳаби ҳамин мекунанд. баъд пайравии мазҳаб додарои азиз ин пайравии ай қуръону ҳадис ай. ин абу ҳанифаро ҳам об рӯш ба хотири қуръону ҳадис ай. ва ило мисли ҷавонмард абу ҳанифа дар ҳамон куфаи ироқ пур буд, вале ин марда ки ҳамин роҳро интихоб кард имрӯз пайравои зиёд пайдо кардагӣ. ин қадар тақво дошт додарои азиз ки бинен мегӯяд як золима дид, як золима. хоб аслан дар бачаҳо савол метавонад хонаи одамои золим бирем ном бихӯрем? аки дар ҳамин россия касе золим бошад ҳаққи ҳам бачаҳоро ки мехӯранд, хоб дигар ҳамонҳоро ё золим мегӯянд. мега бирем хонаҳошон ягон нон мекунанд, об мекунанд, бирем нарем. абу ҳанифа мега вақте як золима дид дастархонша дар дарьё такидестай то мурданша дигар моҳӣ нахӯрд. гуфт мабодои нони ҳамон золима нахӯрда боша ма бихӯрам. ин қадар мардаки тақво дошт. як гӯсфанд мега гум шид то 7 сола мега гӯсфанд нахӯрд. мабодое ки дар ягон ҷо гӯшти ҳамон яке ман дарёб накунам. ин хел мо шахсията пайравии мазҳабш дорем. сиёри мардум бечоро ки дарак надоранд баъд берун ай мазҳаб мешаванд. барои ҳамин шумо доираи мазҳабтон ай даст натем додарои азизам. ҳамин бозичаи дасти ҳар бегон бозам умротона дароз, имонотона комил гардонад я раббал
مردم بعد شام بشه که قطعا در کلوبی میشنن کلوبی نمازات هم میخونی زنده باشی خیلی من مسجد میرم نه ما ایش دیگه کم خیلی خان برکت کنی که هر شنبه مونده باید سر و فرما را سفیدی که چی؟ خدا مرشد دراز کنه و مرشد کامل کنه خداوند سفر حج هم موفق و میسرت کنه و عبادت چه قبول و با صحت و سلامت کاملا نصیب زنده باشی برادر dovremmo mediano e smoccare dopo il pesce breve che muore che inizia però la sua non sarà breve ما وفودا ما دایم میدونیم شما برای کوچه رو میید شما دیگه شما دیگه